ассалому алайкум бинандагони азиз. мавзӯи адвори шашмақом давом дорад. имрӯз аз мақоми дар бораи мақоми наво гап мезанем ва пардаҳои онро ва шӯъбаҳои мақоми наворо дар ҷӯри ҳам рост ҳам ҷӯри бузург ба шумо то қадри имкон нишон медиҳам. дар дарси гузашта мо мақоми ростро фақат дар ҷӯри рост дида баромадем ва шӯъбаҳои онро дақиқ ба шумо нишон дода будам. шӯъбаи асосии мақоми наво ин баёт аст ва дар он ҷо боз ораз шӯъбаи оразам аст. алон шурӯъ мекунем аз худи сарахбори наво. ин аз қисмати насри қисмати овозии мақоми наво аст. яъне аввалин асар ин сарахбори наво, яъне сарахбори наво сар пардаш заиф парда, яъне аз ля сар мешавад. яъне пардаи асосӣ ин аст, сар парда заиф парда. яъне сар пардаи мақоми наво ин заиф парда аст, аз ля шурӯъ карда истодем. мақоми рост аз до шурӯъ кардагӣ будем. яъне дар роҳи рост, яъне ҳамин қаторовоза ин роҳи рост аст. ду мақоми мо иҷро карда мешавад. яке аз мақоми рост, дуюмаш мақоми наво гуфта будем. мақоми наво фарқияташ сар пардаш албатта заиф парда аст ва дар ин ҷо мақоми наво лядо сар мешавад. шӯъбаи асосии мақоми наво ин баёт аст. сарпардаш ҳамун миён парда, 5 парда боло, соль. масалан талқини баёт талқини баёт аз инҷа навохта мешавад ва насри баётам ҳамчунин. боз як нозикӣ дар шашмақом дар ин ҷо дида мешавад ки як оҳанг дар чанд усулҳои гуногун дида мешавад. масалан ҳамин талқини баётро дар усули талқин ман шумо ба навохтам, яъне бум бак бум бак бак бум бак бум бак бак. ҳамин оҳангро дар усули наср менавозем. ин насри баёт аст. яъне усули наср бак бакка бум бак ка бум бакка бум бак ка бум. ҷори ман гашт.
дар инҷо савол пайдо шуданаш мумкин, масалан насри байотро фақат аз ҳамин парда хондан мумкин аст. баъзе масалан ҳофизҳо баландӣ мекунад ё пастӣ мекунад, ё сарафбори наво фақат аз ҳаминҷо хондан мумкин. албатта ҷури тамбурро ивоз кардан мумкин, ним тон, як тон фарқ мекунад, масалан аз ин парда ё аз ин парда наво, ё аз ин парда ё байот. боз як роҳи дигар, дар ҷури бузург мақоми рост ва наворо ба шумо камтар нишон медиҳам. яъне ҷури бузург сими бами тамбур ре ба ҷур мешавад. яъне дар инҷо зар пардаҳо, байни зар пардаҳо дар аввал 4 омада истод, ре, ми, фа, сол, яъне кварта, соля, си, до, ре, квинта. ҳамон квинтае ки дар инҷо дар системаи квинта кварта буд, нишон дода будам, ин квинта ба инҷа гузашт, яъне сол, ре. мо метавонем аз инҷа мақоми ростро хонда тавонем ва сарафбори бузург ё мақоми наворо аз ҳамин парда метавонем иҷро кунем. ва байот дар ин ҳолат панҷум парда ба ин пардаи ре мебиёяд, яъне яъне дар ин ҷур аз қисмати мушкилоти мақоми наво ба шумо оҳангҳо порчаҳо нишон медиҳам. яъне таснифи наво. یعنی تصنیف نوا. البته تصنیف نوا و تصنیف راز و در همه مقام ها تصنیف عمل میکند. این تصنیف همچون نامی اصول آمده است، یعنی نامی اصول تصنیف نوا پرده. من جور دیگر کردم و اون مقام هایی که راست و نوا از دو اجرا کرده میشد از سال اجرا کرده میشود، چون که همین کوینتا و کوارتا همون سیستم با اینجا گذاشت.
جوری تنبور رو عوض کردم، یعنی سیمی بامی تنبور رو با ره جور کردم. باز یک آهنگ دیگر از خودی قسمت مشکلات مقام نوا گردون نوا هست. در اینجا بازم گردون نامی اصول است، یعنی بکا بک بک بکا بوم بکا بوم بکا بک بک بکا بوم بکا بوم. یعنی اصولی گردون. البته در داخل قسمت مشکلات دیگر آهنگ‌ها مثل ثقیل، محمس و ترج وجود دارد. در دوام درس‌های آینده کوشش می‌کنیم با شما از این آهنگ‌های هم پارچه‌ها یا خود آهنگ‌ها رو پیشنهاد می‌کنیم و شناس می‌نماییم. با همین فرصت ما به آخر رسیده است. سلامت باشید تا درس‌های آینده.